Ассалому алейкум тамошобинони иззатманд. Нахустин нашри барномаи милитсия хабар медиҳад дар соли 2024-ро ба шумо манзур медорем. мо таҳиягарони барнома боварӣ дорем ки соли маърифати ҳуқуқӣ эълон гардидани соли 2024 ва ба ин муносибат баргузор гаштани чорабиниҳои гуногуни тарбиявӣ то андозае ба солимии ҷомеа мусоидат намуда, баҳри боз ҳам пасттар гаштани сатҳи ҷинояткорӣ таъсир хоҳад гузошт. чун ҳамешагӣ барномаи милитсия хабар медиҳад ба шумо оиди ҷузъиёти баъзе аз ҳодисаҳои ҷиноятӣ, ҳуқуқвайронкунӣ ва фаъолияти милитсияи суғд маълумот медиҳад. дар фаъолияти мақомоти корҳои дохилӣ ба ҳаёти осоишта баргардонидани ҷустуҷӯшавандагони дар содир намудани ҷиноятҳои хусусияти ифротӣ гумонбар самти афзалиятнок маҳсуб меёбад. шӯъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти суғд бо татбиқи банди эзоҳи моддаи 307 кодекси ҷиноятӣ сокини ҷамоати деҳоти Амондараи шаҳри Панҷакендро аз ҷавобгарӣ озод намуд. ба ҳаёти осоишта баргардонидани ҷустуҷӯшавандагони дар содир намудани ҷиноятҳои характери ифротию террористӣ гумонбар самти фаъолиятерест ки мақомоти корҳои дохилӣ ба он таваҷҷӯҳи махсус дода бо татбиқи эзоҳи моддаҳои дахдори кодекси ҷиноятӣ ин гуна нафарон аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод мешаванд. дар асоси ҳамин гуна меъёрҳои сабукидиҳанда сокини 31-солаи ҷамоати деҳоти Амондараи шаҳри Панҷакент Аминов Муҳаммад Амин Иброҳимович ки ҷинояти ташкили фаъолият дар ташкилоти экстремистӣ содир намуда бо моддаи 307 иловаи 3 кодекси ҷиноятӣ аз моҳи апрели соли 2023 айбдор ва дар ҷустуҷӯ қарор дошт аз хориҷи кишвар ба муҳити солими зиндагӣ баргардониданд. бозгашти ихтиёрӣ натиҷаи корҳои фаҳмондадиҳӣ кормандони шӯъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд мебошад. дар розис будам, дар вақти муҳоҷирати меҳнатӣ будам, коргарои милиса маро гуфтанд ки мақсад биё ки аз роҳи эзоҳ шудани документҳои ман гуфтанд ки мақсад кӯмак мекунанд. ман омадам, мана дар мобайни чанд рӯзи кӯтаҳе мана бо ёрдами инҳо мана баромадем, ҳаракат мекунем ва ки ба ин хатогиҳо дигар роҳ надиҳем. муҳаммад Амин Аминов ҳангоми қарор доштан дар муҳоҷирати меҳнатӣ ба доми мубаллиғони гурӯҳҳои ифротӣ афтодааст ки баъдан хатогиашро дарк намуд. пушаймонӣ аз кирдор ва ҳамкории волидон ва худи Муҳаммад Амин Аминов бо мақомоти корҳои дохилӣ боис гашт ки ин нафар ҷои худро боз дар ҷомеаи ободи диёр ёбад ва номунасабаш аз рӯйхати ҷустуҷӯшавандагони дар содир намудани ҷиноят гумонбар бардошта шавад. имрӯзҳо ҳар нафар имкон дорад аз меъёрҳои сабукидиҳандаи қонун ба мисли қаҳрамони гузориши мо Муҳаммад Амин Аминов истифода барад. дар натиҷаи коркарди ахбороти моҳияти оперативӣ дошта кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Истиқлол узви шабакаи трансмиллии Наша Ҷалобӣ шаҳрванди ҷумҳурии Афғонистонро боздошт намуданд ки дар муомилоти ғайриқонунӣ воситаи нашадор гумонбар мебошад. аз гумонбаршуда зиёда аз 32 килограмм мухаддароти намуди ҳашиш мусодира шудааст. пешгирӣ аз гардиши ғайриқонунии воситаи нашадор самти афзалиятноки мақомоти милитсияро ташкил медиҳад ки ба хотири ҳифзи саломатии ҷомеа нигаронида шудааст ва дар ин самт ҳама шӯъбаву хадамотҳои мақомоти корҳои дохилӣ новобаста аз шакли фаъолияти уҳдадорӣ кӯшиш менамоянд ки натиҷа дошта бошанд. чанде пеш дар натиҷаи коркарди ахбороти моҳияти оперативӣ дошта бо методҳои фаъолияти оперативӣ ҷустуҷӯӣ кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Истиқлол нақшаи Наша Ҷалобиеро барҳам зада дар ҳудуди шаҳри Душанбе узви шабакаи трансмиллии Наша Ҷалобӣ шаҳрванди ҷумҳурии Афғонистон Расих Абдулбасит соли таваллудаш 1985 муваққатан сокини ноҳияи Синои шаҳри Душанберо боздошт ва аз ӯ ба миқдори 32 кило 10 грамм воситаи нашадори намуди ҳашиш мусодира гардидааст ки дар бастаҳои селофанпеч нигаҳдорӣ мешуданд. гумонбаршуда нишон дод медиҳад ки ин миқдор мухаддаротро аз ҳаммаслаконаш шаҳрвандони ҷумҳурии Афғонистон бо роҳи қочоқ ба даст овардааст ки минбаъд бояд дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон ба муомилот бароварда мешуданд. ҳадафи нопок замоне шикаст хӯрд ки Расих Абдулбасит барои ҷалб намудан ба ҳамкорӣ дар ҷустуҷӯи харидор ва ҳаммаслакони Нашаҷалоб мешавад. айниҳол нисбати гумонбаршуда Расих Абдулбасит бо моддаи 200 қисми 4 кодекси ҷиноятӣ муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадор парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида барои муайянсозии ҳаммаслакони ҷиноятии ӯ чорабиниҳои иловагии оперативию тафтишотӣ идома дорад. натиҷаи мазкур ки кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Истиқлол ба даст оварданд дар баробари дастоварди оперативӣ барои ҳифзи саломатии аҳолӣ ва амон мондани ҷомеа аз зарари мухаддарот мусоидат хоҳад кард.
милитсияи экологии вилояти Суғд ду сокини шаҳри Конибодомро барои риоя накардани меъёрҳои муқарраршуда дар самти моҳидорӣ ва машғул шудан ба сайди ғайриқонунии моҳӣ боздошт намуд. қурғшиганҳо дар ҳудуди обанбори баҳри Тоҷик ба захираҳои фонди моҳӣ 57600 сомонӣ зарар расониданд. истифодаи сарфакоронаи сарватҳои табиӣ ва риояи қонунҳои табиат метавонад солҳои тӯлонӣ ба нафъи инсонҳо хизмат намояд. милитсияи экологӣ ва сайёҳӣ дар самти баланд бардоштани маърифати экологии шаҳрвандон ва пешгирӣ аз амалҳои харобиовар нисбат ба табиат ва муҳити зист тадбирҳои зарурӣ андешад ҳам то ҳанӯз нодида гирифтани меъёрҳои табиӣ ки бо қонун мустаҳкам гардидааст ва боиси ба ҷавобгарии маъмурӣ ё ҷиноятӣ ҷалб гардидани шахс мешавад ҷой дорад. чунончи санаи 10 январи соли равон кормандони шуъбаи милитсияи экологӣ ва сайёҳӣ дар вилояти Суғд дар минтақаи обанбори баҳри Тоҷик ҳудуди деҳаи ҷаҳонзеби шаҳри Конибодом шаҳрвандон Ахмедов Анвар Турсунович соли таваллудаш 1991 ва Абдуалиев Фаррух Саидович соли таваллудаш 1990 истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти лоҳутии шаҳри Конибодомро ҳангоми ғайриқонунӣ машғул шудан ба сайди моҳӣ боздошт намуданд. номбурдагон бо истифода аз заврақ ва 15 адад турҳои махсус гуногун масоҳати моҳидорӣ ба сайди моҳӣ машғул шуда ба ҳифзи муҳити зист ва сарватҳои табиӣ зарари моддӣ расониданд. аз моҳидорон 800 адад моҳиҳои гуногун намуд мусодира шудааст. ин теъдод хилофи қоидаҳои муқаррарнамудаи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти рақами 790 аз соли 2014 мебошад ки барои шикор ё сайди саршумори ҳайвонот маҳдудиятҳоро пешбинӣ менамояд. чунончи як нафар моҳидор наметавонад аз 300 сар зиёд ҳайвоноти обиро сайд намояд. агар ин талабот риоя нашавад ба ҳар як сар як нишондиҳанда барои ҳисобҳо зарар ҳисоб карда мешавад. риоя накардани муҳофизати захираҳои моҳӣ аз ҷониби шаҳрвандон Анвар Ахмедов ва Фаррух Абдуалиев ва зарари дар ин самт ба захираҳои моҳӣ расонида шуда ки дар умум ба 57600 сомонӣ баробар аст метавонад онҳоро ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ҷалб созад. ёдрас мешавем ки фаъолияти кормандони шуъбаи минтақавии раёсати экологӣ ва сайёҳӣ вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд баҳри пешгирӣ аз амалҳои харобиовари муҳити зист ва ҳифзи сарватҳои табиӣ нигаронида шудааст. мавзӯи дигар нозирони минтақавии милитсия дар шаҳри Исфара дар рафти хизматбарии ошкоро дар минтақаи маъмурӣ вобаста гардида боз як ҳолати қонуншиканӣ дар самти танзими ҷашну маросимҳоро ошкор сохтанд. санаи 9 январ тахминан соатҳои 18 шаҳрванд Алишер Охунов истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти сурхи шаҳри Исфара дар хонаи истиқоматиаш маъракаи домодталабон бо иштироки зиёда аз 45 нафар гузарондааст. ҳолон ки қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо барои ташкили ин гуна чорабиниҳо маҳдудият ҷорӣ намуда дар моддаи 10 муқаррар кардааст ки маросими домодталабон ва арӯсбинон ба таври ихтиёрӣ дар доираи оила бо иштироки то 15 нафар бояд гузаронида шавад. тартиб додани протоколи маъмурӣ бо моддаи 481 кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ натиҷаи қонуншиканӣ мебошад. новобаста аз коргузориҳои бозрасии давлатии автомобилӣ ҳафтаи гузашта садамаҳои ҳалокатоварро милитсия ба қайд гирифт. дар бахши навбатии барнома оиди 2 ҳодисаи роҳу нақлиётӣ бо оқибати марг ва натиҷаи коргузории нозирони бозрасии давлатии автомобилӣ дар самти ошкорсозии қоидаҳои дағали ҳаракат дар роҳ маълумот хоҳем дод. ба таъкиди бозрасии давлатии автомобилӣ риоя накардани қоидаҳои ҳаракати роҳ зимни дораи воситаи нақлиёт ва ё як ҳаракати ноҷо ғайриихтиёр касро иштирокчии ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ ба ҳаёту саломатӣ алоқаманд мегардонад ки ба марг ё ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштан меанҷомад. масалан санаи 5 январ тахминан соатҳои 14 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Opel Vectra рақами қайди давлатиаш TG 2020 SF02 Дадоев Маъруфҷон Мамадраҷабович соли таваллудаш 2002 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Сабристони шаҳри Саравшан ҳангоми ҳаракат аз самти шаҳри Саравшан ба самти шаҳри Хуҷанд дар километри 259 шоҳроҳи Душанбеи Хуҷанд-Чаноқ ҳудуди ноҳияи Деваштич аз зӯдаи дораи сабукрав набаромада ба канори роҳ баромада чапа шуда ба садамаи нақлиётӣ дучор мешавад. дар натиҷа ронанда дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расида ду мусофири нақлиёти мазкур мардони 21 ва 33 сола истиқоматкунандагони шаҳри Саравшан бо бардошти ҷароҳати ҷисмонӣ ба беморхона дастрас карда мешаванд.
ҳамин гуна ноӯҳдабароии ронандаи воситаи нақлиёти боркаши тамғаи шакман аломати қайди давлатиаш TG 1985 PF01 Раҳмону Фарзон Фузайлович соли таваллудаш 1985 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳотии Фондарёи ноҳияи Айнӣ низ фоҷиавӣ анҷомид. Санаи 11 январ тахминан соатҳои 14:30 ҳангоми ҳаракат намудан дар роҳи мошингарди Зарафшон Искандаркул аз самти деҳаи Искандаркул ба самти деҳаи Диҷики ноҳияи Айнӣ дар мавзеи сари кӯпруки Осиёи ҷамоати деҳоти Фондарё аз ӯҳда идора намудани воситаи нақлиёт набаромада мувозинати идоракуниро гум карда дар натиҷа аз баландии 20 метр сарозер шуда чапа шудааст. Ронандаи нақлиёти боркаш ва мусофири он марди 37 сола истиқоматкунандагони ноҳияи Айнӣ бо бардоштани ҷароҳатҳои вазни ҷисмонӣ ба ҳаёту саломатӣ хатарнок дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасанд. ба иттилои тафтишоти пешакӣ нодида гирифтани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ба таъмин карда натавонистани бехатарӣ мусоидат намуда сабаби аслӣ ба садама дучор шудани ронандагон гаштааст. با مقصد تامین بخطری حرکت در راه، پیشگیری صدمه‌های ناخوشی راه نقلیاتی، آشکار و حجت‌گذاری نمودن قاعده‌ورانکنی‌های داخلی حرکت در راه چند قبل از طرف راهبریت و هیئت شخصی شعبه بازرسی دولتی اتومبیلی در حدود شهر نویای خوجند و بوبوجان غفرov چهاربینه‌های مقصدناک تشکیل و گذرانده شد. ضمن راه‌اندازی نمودن چهاربینه‌های مذکور معین گشت که نوابسته از پرزور نمودن کارهای تشویقاتی و فهماندهی حالا هم رانندگان یافت میشوند که در حالت سرخوشی پس چنبرکی واسطه نقل نشسته حیاتی خود و اطرافیان را زیر خطر میگذارند. آنها حتی اندیشه هم نمیکنند که با این رفتاری خود میتوانند چندین نفران را از حیات محروم ساخته یا معیوبی یکم گردانند. مثلا راننده واسطه نقلیاتی تمغه مرسدس بنز رقم قیدی دولتیش 7828 MK02 یونسوف محمد ساکن شهر خوجند واسطه نقلیاتی خود را پس از استعمال مواد نشئه‌دار اداره نموده است. راننده واسطه نقلیاتی تمغه کیا اپتیما رقم قیدی دولتیش 2869 LL02 اوزاکوف دلشاد الهامجانویچ ساکن شهر خوجند محله 18. راننده واسطه نقلیاتی تمغه خفی رقم قیدی دولتیش 3720 TT06 سلیم ساقوف مقصود جان استقامت کننده شهری پنجکند. راننده واسطه نقلیاتی تمغه اوپل استرا رقم قیدی دولتیش 9246 TT06 شهباو محمد علی خوجت طاهرویچ استقامت کننده شهری اسفره جماعت نوگلی. راننده واسطه نقلیاتی تمغه اوپل زافیرا رقم قیدی دولتیش 9360 OZ02 مدرحیموف الهامجان قربانویچ استقامت کننده شهری اسفره کوچه امینجان شکوهی واسطه نقلیاتی خود را پس از استعمال نوشاکی سپیرتی اداره نموده است. نسبت نامبردگان با دسترسی ماده 332 کودکس حقوق بیانکنی مأموری جمهوری تاجیکستان از طرف کارمندان بازرسی دولتی اتومبیلی پرونده‌های مأموری ترتیب داده شده برای چاره‌جویی به مقامات سودی ارسال کرده شده است. همزمان مورد به ذکر است که نوابسته از وارد گردیدن تغییر و الоваҳо و سنگین گشتن جزا برای اداره نمودن واسطه نقلیات به حجتی رانندگی این حالت‌ها باز هم تکرار می‌یابد. مثلا شهروان عثمانov محمد خان سیدالله خوجیویچ استقامت کننده شهر خوجند واسطه نقلیاتی تمغه اوپل استرا رقم قیدی دولتیش 0023 NA02 را به حجتی رانندگی اداره نموده است. شهروان علی جانوف اولیمجان غنی جانویچ ساکن شهر خوجند واسطه نقلیاتی تمغه اوپل استرا رقم قیدی دولتیش 0023 NA02 را دیده و دانسته به شخصی که شهادتنامه رانندگی ندارد واگذار نموده است. نسبت نامبردگان با دسترسی ماده 336 قسم 1 و قسم 2 کودکس حقوق بیانکنی مأموری جمهوری تاجیکستان از طرف کارمندان بازرسی دولتی اتومبیلی پروتکل‌های مأموری ترتیب داده شده است. قاعده بیانکنی‌های مذکور از آن شهادت می‌دهد که برخی از رانندگان نه تنها حرمت خود و دیگر اشتراکچیان حرکت را به جان نمی‌آورند، اینچنین از معرفت حقوقی رانندگی نیز بی‌خبر هستند. идомаи барнома бо мақсади таъмини тартибот ва пешгирӣ аз ҳуқуқ вайронкуниҳои ташвишовар шуъбаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд нақшаи барномавиеро тартиб додааст ки ҷойҳои ҷамъиятиро назорат ва ҷиҳати ислоҳи камбудиҳо корбарӣ менамояд. гузориши навбатӣ оид ба ҳамин гуна коргузорӣ дар ҳудуди шаҳри хуҷанд омода шудааст. шуъбаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятии раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти суғд нақшаи барномавиеро тартиб додааст ки ҳадафи он тозаю озода нигоҳ доштани муҳити зист, нигоҳубин ва ҳифзи ҷойҳои ҷамъиятӣ ба мисли саҳни кӯчаву роҳҳои нақлиётгард, боғҳои истироҳатӣ, гулгашту пиёдароҳа аз ҳар гуна бадрафторӣ, таъсиррасонӣ ба одоби шаҳрнишинӣ ва сифатнокӣ дар нуқтаҳои хизматрасонӣ ба аҳолиро ҷиҳати ҳимояи ҳаёту саломатии шаҳрвандон ва пешгирӣ аз ҳуқуқ вайронкуниҳо дар бар мегирад. нақшаи мазкур аз дастуру супориш
супоришҳой дар паёми имсолаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ироа гардида сарчашма мегирад. Самти дигари коргузорӣ бо назардошти эълон гардидани соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ нигаронида шудааст. баҳри расидан ба ҳадафҳои болозикр тамоми нозирони минтақавии милитсия дар шаҳру ноҳияҳо сафарбар хоҳанд шуд ва чорабиниҳои амалишаванда характери тарғиботиро доро буда асосан маконҳои аз ҷиҳати тартибот ташвишовар мавриди чораҷӯии милитсия қарор мегирад. Аввалин коргузорӣ аз рӯи нақшаи мазкур дар кӯчаи Гагарини шаҳри Хуҷанд ҳудуди беморхонаи шаҳрӣ гузаронида шуд, ки дар ҳақиқат ташвишовар мебошад. чунончи гузоштани воситаҳои нақлиёт дар роҳи пиёдагузар, банд кардани гирду атрофи истгоҳи нақлиёт, савдои кӯчагӣ, гузоштани партовҳои маишӣ дар шафати роҳ, берӯяи ҳолатҳои санитарӣ машғул шудан ба пухту пази маводҳои ғизоӣ ё пешниҳоди хӯрокворӣ дар шароити ғайрисанитарӣ аз камбудиҳое мебошанд, ки ҳайати шахсии шӯъбаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ барои бартарафсозӣ аз таъсиррасониҳои ҳуқуқӣ истифода бурда нисбати ҳуқуқвайронкунандагон маводҳои маъмурӣ тартиб доданд. Тамбашавии воситаҳои нақлиёт дар роҳ ба сӯи маркази клиникавии эндокринологии вилояти Суғд вазъияти дигари ногувори ташвишовар аст, ки ҳатто ҳангоми қарор доштани гурӯҳи корӣ гузаштани воситаи нақлиёти ёрии таъҷилӣ дар ин масир имконнопазир буд. доштани хислати ободкорӣ ва маърифати баланд метавонад пеши роҳи чунин бетартибиҳоро гирад. масъулини шӯъбаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд корбарӣ дар ин самтро идома дода, дар баробари назорати тозагӣ ва тартибот дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ҳамзамон риояи қонунро тарғиб хоҳад кард. масъулини хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Спитамен барои таъмин намудани шаҳрвандон бо шиноснома корҳои фаҳмондадиҳиро роҳандозӣ намуда истоданд. дар баробари вохӯрӣ бо аҳолӣ ташрифи намояндагони хадамот ба муассисаҳои таълимӣ имконият фароҳам меорад, ки хонандагон саривақт соҳиби ҳуҷҷати асосӣ шаванд. бо мақсади таъмини дастуру супоришҳои роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ ҷиҳати иваз намудани шиносномаҳои намунаи соли 1996 ба намунаи соли 2014 барои аз нав ба қайдгирии симкортҳои мобилӣ, ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 3 апрели соли 2016 тасдиқ гардидааст ва саривақт таъмин намудани шаҳрвандони ба синни 16-солагӣ расида бо шиноснома, роҳбарияти хадамоти шиносномавию ба қайдгирии вазорати корҳои дохилӣ зерсохторҳояш дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳуриро вазифадор кардааст, ки бар замми хизматрасонӣ ба аҳолӣ корҳои фаҳмондадиҳиро вусъат бахшанд, то ин ки ҳар як шаҳрванди комили ҳуқуқи мамлакат соҳиби ҳуҷҷати асосии муайянкунандаи шахсият шуда дар муносибатҳои ҷамъиятӣ ба мушкилии ҳуҷҷатгузорӣ рӯбарӯ нашаванд. бо ҳамин мақсад дар хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Спитамен вохӯрию баромадҳои нозирони хадамот бо қишрҳои гуногуни ҷомеа хонандагони муассисаҳои таълимӣ ташкил шудааст. масъулин дар баробари худашон дар ҷамъомадҳо иштирок намуданд, фаъолони минтақаро низ сафарбар менамоянд. раванди шиносномагирӣ, тартиби истифодабарӣ ва ҳифзи он, кафолатҳои давлатӣ ва ҳуқуқи шаҳрвандӣ аз мавзӯъҳое мебошанд, ки зимни корҳои фаҳмонидадиҳӣ таъкид мешаванд. дар рафти суҳбат бо хонандагон бошад бештар оиди ҷараёни ҳуҷҷатгузорӣ барои бори аввал гирифтани шиноснома, моҳияти шиноснома ҳамчун ҳуҷҷат маълумот дода мешавад. таҳияи шиноснома ва бо ташкили чорабиниҳо дар вазъияти тантанавӣ супоридани он ба хонандагон яке аз самтҳои дигари нақшаи кории хадамот мебошад. дар соли 2024, ки бо пешниҳоди асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли маърифати ҳуқуқӣ эълон гардид, ин усули коргузорӣ метавонад дар баланд бардоштани донишҳои ҳуқуқии шаҳрвандон вобаста ба низоми шиносномадорӣ таъсиргузор бошад. дар бахши навбатии барнома акси нафареро ҷой додем, ки бо сабабҳои номаълум бедарак шуда дар баробари пайвандон мақомоти милитсия ӯро ҷустуҷӯ дорад. шаҳрванд Бурибоева Маҳдия Эркинҷоновна соли таваллудаш 2006 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров санаи 5 январи соли равон аз хона баромада ба самти номаълум рафта, то ин ҷониб аз ӯ дараке нест. агар оиди макони буду боши бедаракшуда маълумот дошта бошед, метавонед ба телефонҳои дар экран намудор занг занед ё ба мақомоти милитсияи маҳаллии истиқомат хабар диҳед. тамошобинони азиз, ин буд хабарҳо аз фаъолияти милитсияи Суғд барои имрӯз. ташаккур ба шумо, ки нисбати фаъолияти мақомоти корҳои дохилӣ бетараф нестед ва давоми барнома моро ҳамроҳӣ кардед. дар хотима риояи қонун ва ҳамкорӣ бо милитсияро тавсия намуда ободии рӯзгор ва саломатии шуморо хоҳонем. то дидори навбати хайр.